салом бинандагони гиромӣ, барномаи фарҳанги ҳуқуқиро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар нашри навбатии барнома моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро шарҳу тавзеҳ медиҳем. тавре аз муқаррароти моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд мебошад. тартиби хизмати ҳарбиро қонун муайян мекунад. яъне иҷрои ин ӯҳдадориҳо вазифаи муқаддаси ҳам конститутсионӣ ва ҳам инсониву виҷдонии мову шумо шаҳрвандони Тоҷикистон мебошад, ки ҳисси баланди ватандӯстии моро дар ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолияти давлатӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ, дахлнопазирии марзу буми кишвар таҷассум менамояд. хизмати ҳарбӣ ҳамчун хизмати давлатии ифтихорӣ, муқаддас ва афзалиятнок арзёбӣ гардида, адои ин рисолат барои ҳар як ҷавони банангу номус, шаъну шараф, мактаби бузурги ҷавонмардӣ ва ифтихори баланди ватандорӣ мебошад. боиси сарфарозист, ки фарзандони бонангу номуси ватан, хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, якҷо бо дигар сохторҳои низомӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо арзи садоқат ба савганди ҳарбӣ, ватан, халқи Тоҷикистон ва президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, зиёда аз 30 сол боз бо далерию матонат, шуҷоату ҷоннисориҳои шабонарӯзӣ, ҳамчун сипари боэътимод, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ, дахлнопазирии марзу бум, истиқлолу соҳибихтиёрӣ ва зиндагии осудаи мардуми кишварро ҳимоя намуда истодаанд. тақвияти ҳифзи ватан, арзишҳои миллӣ ва манфиатҳои давлату ҷомеа, тарбияи ҳарбӣ ва тандӯстии шаҳрвандон, иҷрои ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ дар меҳвари сиёсати ҳуқуқии давлат ва таҳти таваҷҷӯҳу ғамхориҳои доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, дар вохӯриҳо ва суханрониҳо бо намояндагони зиёиён, ҷавонон, занону бонувон, ходимони дин, аҳли ҷамоат ва қишрҳои гуногуни ҷомеа, инчунин зимни ироаи паёмҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ пайваста таъкид мегарданд. ҳифзи ватан маънои ҳимояи марзу бум ва давлати миллӣ, дастовардҳои истиқлолият, фарҳанги аҷдодӣ ва мероси таърихии ниёгонамонро дошта, амният ва манфиати давлат аз манфиати ҷомеа ва халқ сарчашма мегирад ва ба ҳимояи ҷомеаи навини Тоҷикистони соҳибистиқлол, таҳкими асосҳои давлатдории миллӣ, рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва сиёсию фарҳангӣ, инчунин таъмини шароити зиндагии арзандаи ҳар фарди ҷомеа нигаронида шудааст. дар шароити ниҳоят ҳассосу пуртазоди ҷаҳони имрӯза, ки гирифтори чолишу таҳдидҳои пурвусъати ҷаҳонишавӣ, паёмади буҳронҳои оламгири иқтисодию молиявӣ, энергетикӣ ва хавфу хатарҳои рӯзафзуни бархӯрди манфиатҳои абарқудратҳо ва созмону ташкилотҳои фаромиллӣ оид ба аз нав тақсимкунии захираҳои табиӣ ва сарватҳои энергетикии ҷаҳон, тавсеаи ҷинояткориҳои муташаккили бурунмарзӣ аз қабили терроризм ва экстремизми хушунатбор, муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор ва яроқу аслиҳаи ҷангӣ гардидааст, ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, амният ва иқтидори мудофиавии кишвар вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди рӯшанзамиру дорои ҳисси баланди худшиносӣ ва ватандӯстӣ мебошад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, зимни ироаи паёми навбатӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид намуданд, ки вазъи мураккабу ташвишовари минтақа ва ҷаҳон, аз ҷумла то рафт шиддат гирифтани раванди аз нав тақсимкунии дунё, яроқмӯшавӣ бо шитоб, ҷанги сард, таҳдиду хатарҳои муосир, терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар ҷинояткориҳои муташаккили фаромиллӣ моро водор месозад, ки барои таъмин намудани амнияти мудофиавии кишварамон тадбирҳои иловагӣ андешем.